Салом, тамошобинон! Ман инҷа завтрак тайёр кардосиям кӯдакова. Имрӯз якшанбе. Ман ширба макарон андохтам. Ҳозир нишон медиҳам, чӣ хел макарон. Мана ин номаш «Звёздочки». Вай гирифтам. Фикс Прайс гирифтам. Мана ин хел ваҳои майдача, звёздочкаҳои. Худи ҳамин каша бо ин тайёр мекунам. Ширба меандозам. Баъд баъд камтар шакару равған ҳамроҳ мекунам. Ҳа, Ясмин, ҳозир. Ҳа, ҳозир, бачам. Каша тайёр шуд. Где-то 15 минут ҷӯшид. Фақат тез-тез аралаш кесодан дар кор, чунки ҳами макароно вайба мечаспад таги кастрюлба. Мана ин хел шуд. Намедонам, кӯдакҳои ман ба маъқул хӯдосиян, дуюм бор пурсид ози Ясмин. Фақат бохабар шаведон, шакара кам ҳамроҳ кунедон, чунки намедонам, ман 800 грамм ширба як қошуқи калон шакар ҳамроҳ кардам. Аллакай мехе ширин. Ясмин. Ба мазза ми, Ясмин? Ясмин. Кашаш ба мазза ме? Подписчико, мана магазини пеши хона омдам. Ҳозир пеши пельмено ва гузашта истода будам, ки пельмени худомоя дидам. Мана ин те самые вкусные пельмени, пельмени мо, пельменое ки мо мебандем. Ҳозир ҳамҷо нигоҳ карда худам бастагӣ пельменое кофтосиям. Мана инаш вай. Индейка. Инам индейка. Ин гарбуша, ин маҳӣ. Манту. Хинкал, мана ин разноцветный мо. Мана товар года шудагӣ. Вай чизе мехе вай часпондоси макун. Лучший товар года. Инҷанда классический амма вай мебурафтагӣ. Мана нархош. ИП Дементьев 415, 415, 420 қимат. Ин магазин ба просто қимат. Ани мо аҷош 320 мегирад. Ин вареники 150. Ин анимоне уже. Ин Дементьев анимо. Як ҳамкорам хонаш ба даъват кард, биё, кӯдакҳо ҳамроҳ бозӣ кунанд, гуфт. Мо анҷом дидем. Мо меҳмонӣ ба омдагӣ будем, бачаҳо весело. Мана инҷа фортепиано бозӣ кардосиян. Ясмин. Нет, Мурат, нельзя так быстро. Нет. Молодцы. Да? Что там? Кошка? Ой. Да. Да. Ясмин. Ясмин. Молоко не забыла купить. Ну, что еще купить? Любе сказать. Ну ладно, сейчас пойду. Ма. А, смотри. Ясмин, вкусно? Нет. Вот. Ҳамроҷон. Ух ты, осторожно. Это челавы. Я динозавр. Осторожно. Ту ҳамихе боло биромдиме? Мама, подожди, я еще не смогу. А тебя прыгаю. Нет, не прыгай. Чё? Турникаш, да? Мама, помоги, я сейчас упаду. Ну ладно, ничего страшного. Видишь, больно? Больно? Нет? Нет, не больно, да, молодец. Ты че? Она Ясмин. Она сейчас увезет мою машинку. Она сейчас мою машину увезет. Это она. Оу! Ман инҷа шири хонагӣ харидам. Аз шинос ҳамихе болош қаймоқ бастагӣ ҳавасам омад. Даврои тоҷикистонанда гов меҷӯшидагиҳо мо ёдам омад. Ҳозир ҳамин болошанги қаймоқша мегирам, сливки мегӯима. Ғафсакак маълум ки шири тоза ва баъд мондагиша аввал меҷӯшонаму баъд қатиқ мекунам. Манам хел сливкиша ҷудо кардам. Худаш маълум заб зард равғандор. Ҳамина хомохом нон ки мехӯрдим мо саҳар ба пеш, саҳар ба мебинем хел маззаш. Нони гарм ки мехӯрдим. Ҳозир ман ина шира пухта қатиқ мекунам. Духтаро, комментариява навистон, шумо қатиқа чӣ хел мекунедтон? Сметана ки Тамошобино, ҳозир мо ужин ба мясо по-французски мекунем. Хӯроки ним кило лахм, гӯшт, ягон хел фарқаш не, ним кило картошка, ним кило пиёз дар кор ва где-то 300 грамм сыр. Ҳозир ман ҳамин хел якум слояш ба гӯшта намак карда, равған карда мондам, дуюм слояш ба пиёза бо намак кардам, камтар бо равған рехтам, камтар бо молотый перец ҳамроҳ кардам. Сеюм слояш ба ҳамин хел картошка, картошкаи реза кардам. Бисёриҳо отёрка мегузоранд, лекин ман реза мекунам. Ва картошкая ман 15 минут пеш қатъи равғану намаку баъд бо майонез вай карда, аралаш карда мондагӣ будам. Ҳамин хел об ҷудо кард, ҳамон обашам аз болош меандозам, чунки дуни духовка бо нағзтар мепазад, қоқ намешавад. Ҳозир где-то як соат дуни духовка ва дараҷаи 250 градус, 200 градус ба мемонам. Се слой шуд: гӯшт, пиёз ва картошка. Баъде ки пухта мешавад, сыра аз тёрка мегузаронам ва болошба мечошаму гашта духовка мемонам, духовкае мекушам. Тақрибан 5-10 дақиқа меистад. Баъде ки пухта шуд ва мехел сыр вай мекунад, об мешавад, баъд тайёр. Мана инҷа ман гирифтам аллакай, сырошам об шуд. Ҳозир тақсим мекунам, лаганчова мегирам. Мулоимака ки нағз шуд, сал дертар тайёр шуд, чунки слоёша ғафз ғафз кардагӣ будам. Он дафъа борик кардам, тез тайёр шуд. Ин дафъа ғафз шудааст, камтар 1 соату 10 минут ба где-то тайёр шуд. Хеле бамазза мешавад. Як бор тайёр карда бинедтон, ҳатман боз тайёр мекунед то ман боин. Барои онҳое ки хӯрда истодаанд, иштиҳои соф. Ясмин ба ман альбом ки фломастероя тиям. Ино гирифтияну дастошон ба почакашон ба хат кашидиянд. Бо ҳамин хел шифоньер ба хат кашидааст, мана ин хел. Ҳозир ҷанг карда тиям, сачоқчия гиромда. Тоза кардааст, лекин дилаш пур, хиёлаш дод гуфта гира кунад. Як бор ҳозир агар сахт ҷанг карда тиям, гира мекунад, лекин ҳечи гап назада истодиям. Тоза кардост, бо як як нигоҳ карда мондааст. Майли, тамошобинони азиз, дар инҷо влога ба охир мерасонам. Ясмин ки қатъи ҳозир тоза тоза мекунам ҷои фломастер кашидагиша. Раҳмат барои тамошо.